Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак чанд соат пеш варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов бо рақиби худ Кристиан Тернер вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун дар пеш онҳоро муҳориба дар дохили октагон интизор аст. Бояд қайд кард ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 14 ба 15 август дар турнири Cage Fury 159 мегузарад ва ин турнирро дар саҳифаи UFC Fight Pass тамошо карда метавонед. Турнир аз соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. худи Самандар ба мухлисон муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: ассалому алайкум ҳамватанони муҳтарам. Рӯзи ҷумъа дар шаҳри Филаделфия мусобиқаи навбатии ман баргузор мегардад. Ҳамаи шуморо интизор ҳастем. Аз дастгирии ҳамаи шумо миннатдорум, навиштааст Самандар. Мо бошем ба Самандар Муродов ғалабаи дурахшон орзумандем ва муҳорибаи ӯро бесаброна интизор хоҳем шуд. Асали паҳлавон аз ширкати шифофармо ки и асал 100% табиӣ. И асал қувваи мардонагиро қавӣ мекунад, тестостерони худи шуморо барқарор мекунад, хунукзадагиҳо, шамолхӯрдагиҳоро бартараф мекунад ва боз бисёр чанд чизҳои дигарда кӯмак мекунад. Барои заказ кардани асали паҳлавон аз ширкати шифофармо ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ба ҳама ҷо доставка доранд, ҳам Тоҷикистон, ҳам Русия. ҷангори пешинаи UFC Дастин Порие дастовардҳои Ислам Махачевро аз дастовардҳои Андерсон Силва дида болотар мешуморад. Рекорди Андерсон Силва 16 ғалабаи пайдарҳам ҳайратовар буд, лекин дастовардҳои Ислам боз ҳам ҳайратовар аст, чунки ӯ вазнҳоро ба пуррагӣ тоза карда истодааст. ӯ беҳтарин ҷангори вазни ним сабукро шикаст дод. Дар вазни сабук ҳамаро шикаст дода ба вазни нимёна баромад ва камарбандро соҳиб шуд. Ана беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазн чӣ маъно дорад, гуфтааст Порие. Ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки тӯли чандин сол ягон ҷанговар рекорди Андерсон Силва 16 ғалабаи пайдарҳамро такрор кардагӣ набуд ва Ислам Махачев ин корро карда тавонист. Акнун агар ки Махачев Гериро шикаст диҳад, пас рекорди нав мегузорад 17 ғалабаи пайдарҳам, ки ин рекордро гузаштан хеле душвор хоҳад шуд. Ва биёед мебинем ки Конор Макгрегор оиди ин муҳориба чӣ фикр дорад. Иен Гери барои пирӯз шудан ҳамаи малакаҳоро дорад. Ӯ қадди дароз дорад ва эҳтиётона кор мекунад. Дар вазни нимёна ҳоло ҳастанд чизҳое ки Махачев бояд исбот кунад. Ман ин ғалабаро чӣ гуна мебинам? Зарбаи пои рост ба сари рақиб ва ғалабаи ҷангувари ирландӣ ва бразилӣ, гуфтааст Макгрегор. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, Конор Макгрегор ба ғалабаи ҳамватани худ Иен Гери боварӣ дорад. Инак дӯстон, шаби гузашта ҷангори бебохти вазни сабуки UFC варзигари машҳури тоҷик Нурулло Алиев хабар дод ки рақиби навбатии ӯ рақиб аз топ 15 шуда метавонад. Ӯ дар саҳифаи худ ана ҳамин аксро нашр карда чунин суханҳо навишт: хабарҳои хуб, рафтем топ 15, навиштааст Алиев. Ҳамчунин бояд қайд кард ки мураббии Нурулло Нима Мазҳарӣ суханҳои ӯро тасдиқ карда чунин суханҳо навишт: саҳна ва рақиб аниқ шудааст. Мо довталаб аз топ 15 дорем, навиштааст мураббии Нурулло. Ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, ба Нурулло ва дастаи ӯ номи рақиб ва саҳнаи муҳорибаи навбатӣ аллакай маълум аст ва онҳо хабар доданд ки рақиб аз топ 15 мешавад. Ва биёд худи ҳозир мебинем ки дар топ 15 вазни сабук кадом ҷанговарҳо ҷойгир шудаанд. Чӣ гуна ки мебинем дар ҷои 15 Граунд Доусон қарор дорад, дар ҷои 14 Тофиқ Мусоев, дар ҷои 13 Рафаэл Физиев, ана дар ҷои 12 бошад Дэн Хукер, дар ҷои 11 Том Нолан. Ва дӯстон, агар ба Нурулло рақиб аз топ 15 дода бошанд, пас эҳтимолан рақиби ӯ Граунд Доусон ё ин ки Том Нолан шуда метавонад. Чӣ гуна ки мо дар навори гузаштаи худ гуфта будем, барои Нурулло рақиби хуб аз топ ин Граунд Доусон аст, чунки ӯ гӯштини хеле хуб дорад, лекин зарбазании суст дорад ва дар муҳориба зидди ӯ Нурулло Алиев метавонад ки зарбазании худро ба ҳамагон нишон диҳад. Ба фикри худи шумо дӯстон, ба Нурулло Алиев киро рақиб доданд? Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.